дар ин барнома мо аз шароити ду зан модаре нақл хоҳем кард ки ба дастгириву таваҷҷӯҳи ҳар яки шумо бинандагони азиз ниёз доранд. як вагончаи вайрона дар дашти беодам ягона сарпаноҳи Малоҳат Атабоева ва 4 фарзанди ноболиғаш мебошад. ин модар шабу рӯз ашк мерезад то ин ки фарзандонашро бо шароити хуб таъмин намояд. лекин тангдастӣ имкон намедиҳад ки фарзандонаш чун дигар кӯдакон дар хонаҳои гарму бистари нарм иқомат кунанд, чун дигар кӯдакон ба мактаб бираванду таълим бигиранд. 4 маҳ эси зиндагӣ кадосиям, шамолҳои хунук, зимистон, барфҳои калон, аҳмин ҷоҳо барф даромад, ҳама кӯрпача, шолчаҳо хунук шуд, бутун ях кард, тайёқ бӯм бурода мондам, тунук када мондам. бачаҳо почакош хунук худ рафта тавалло када, ушкун кӯмур гирон омда гарм када, ҳамин печкачаки ҳамин уволои шитиям. ҳамин як дута ҳамсояҳо хабардор шудану бечораҳо кӯмур, ҳезим, продукти оварда доданд. ман инҳо миннатдор ки фарзандон ба нағзӣ кадосиянд. на кӯрпам мондаги, на кӯрпачам. ман ими одамо метиянд, ҳамина ман зиндагим ба гирон вай кадосиям сар. ман шукр мекунам ки ҳамин ман ба кӯмак расондосиянд. инҷа шабова чанд бор мушт даромад, 2 бор ханҷал. ман худам духтурба рафта дору гифта дасти худамиам ханҷал дору гифта аличени кадам духтарам. ҳозир ҳаминҷа даромад бачаҳо тагоша сахт када рус када дод ки ва ҳамин духтарчи укома нагазад ягон ҷоша ягон кори ҳар замон даромада тахта зада пахтаҳо ки сахт када паттофтагӣ дута сета ҳамҷи шолча паттофтем ки ягон ҷоша нагазад гуфта. ман хонаам нест бачаам. агар ман худо хоҳад хонадор ҳам бачаҳом хонадор шавад, ман аз шумо як умр миннатдор мешавам, 2 дунё миннатдор мешавам бачаам. чунки ҳамин кӯдаком ояндаш ба ашки чашмашон нарезад. ман ку азоб кашидосиям, ҳаминҳо азоб накашам бачаам. дар шаҳраки Сайҳун ҳоло хонаҳои навбунёд пурра ба охир нарасидааст. зин сабаб ин мавзеъ ба як дашти калон монанд аст. баробари шароити сангини зиндагӣ дар як вагончаи валангор Малоҳату фарзандонаш аз набудани барқу оби нӯшокӣ танқисӣ доранд. ягона даромади ин оила аз ҳисоби талбандагӣ мебошад. Малоҳат барои таъмини фарзандонаш бо ғизо ҳамарӯза ба маркази шаҳри Хуҷанд мераваду бурдаи нуне барои кӯдаконаш дарёфт менамояд. тари калон ҳамсоя нест, ҳамин гектарашон ба одамо ҳар замон баҳор шавад омда мебираванд. об нест, свет нест инҷанда. мо шам кади ҳар панҷшанбе равам 2 пачка ё 1 пачка шамгро мебиём. ҳамин кади то рӯза мишинем. баъзе духтарча торик ба гира мекуна вай гун гап зада наметавонад духтарча. ҳамуна дар гиронда баъзе хурсандӣ када чапак зада хурсандӣ ки мешинам ки ҳамин хурсанд шавад. ки ман азоб киштам ҳамин хафа нашавад. ҳамин дилашма хурсанд худам баъзе ашӯла гуфта дода хурсанд када мешинам ҳамин бачам ки ҳамин гира накуна худаша хӯриги одам ба вай нашавад. бепадару бебой нашавад. гуфта хурсандӣ када ашӯла гуфта мешинам хурсанд шуда усул када метиям. дута кӯмур гиром мебиём. ҳамин духтарча меҳронаҷон кади мактаба рафта натавонистас ҳамин бечора аз сентябр эси раҳаш дур. худам ба зӯр зиндагӣ кадосиям бачаам. обу свет нест инҷанда бутун. ҳамин ба вақт реста ба вақт мебиравам пиёда пешгом 4 соат то поини ваҳаку чорухдарёя кели чорухдарёя мерам бачам. унҷа сани маршрутка ушта панҷшанбе мерам. сани ушкун кор када ҳамин талбандагӣ када пулаша чен када тақсим када инаш ба дута кӯмурча мегирам 20 сомон ба 20 сомон ба 10 сомонаш ба нон мегирам. 10 сомонаш ба якта об нест обам гирам мегуфта ҳамин хел када ман зиндагӣ када омдосиям бачам. ман ба ҳеҷ ким сарабонам нест сараманда бачаҷон. бо ҳазорон умед Малоҳат ба ташкилоти ҷамъиятии Дунёи меҳр муроҷиат намуд. масъулини ташкилот тасмим гирифтанд ки бо кӯмаки ҳар яки шумо бинандагони азиз барои дастгирии ин оила саҳм гузоранд. дар бозору мағоза ва нуқтаҳои савдои вилоят қуттиҳои хайриявии барномаи Дунёи меҳр амал менамояд. шумо метавонед тариқи қуттиҳои хайриявӣ ва ҳам ҳамёни мобилӣ барои кӯмак ба ин оила саҳми худро гузоред. қумри Мирбобоева боз як модаре мебошад ки дар зиндагӣ ба мушкилоти иқтисодӣ дучор гардидааст.
قمری خاله صاحب 4 فرزند می باشد. 2 فرزندش را با دشواری اویله دار نمود. سال 2019 هم پس از بیماری طولانی همسرش از عالم گذشت. باریکران زندگی بر دوش او ماند. شرایطم نمی بادر شرایطم واز بین من بسرم کلین کدنم دکار دختر بزاوچی دوست ها جتی کلین کدام نیست و یک وای نیست خانه ها با یک عذاب میقر کدام نه کم کۆمак کدام کمتون با من رو حاله های وای کدام من خیلی شغال پرافت وای کدام اون خیالم کلین کدام و کمک کمی یاردم کنی تمام و دستگیری کن تمام این دنیا هیچ کی ممنون منم پدر مادرم بوده یاردم میکردم و نیست حاضر خدا میدارم خدا میبرم من خیلی پسرم 27 میبرد دخترم 19 میبرد من وحوی خاندار کردن دکار حد دوشه یک روز خودم درست یک روز بزرگ دلم در میکند منم 4 ماه شد به کاردیولوژی کار بدرم فرار شد کار که دوستیم حاضر 460 تومان اولیگ میگیرم این هیچ جا نمیرسه زندگی کنیم چیزو چارش کنیم نمیدانم کن اینجی ریمونتش کنم امروز برای اویله‌دار намудани духтари 19 сола ва хонадор кардани писари 27 солааш قمری خاله از شما بینندگان عزیز کمک می‌پرسند. زیرا شرایط نامساعد زندگی امکان نمی‌دهد که او فرزندانش را اویله‌دار نماید. نفرانی که برای عمل خیر و ثواب بی‌طرف نیستند می توانند در اویله‌دار کردن فرزندان قمری خاله سهم خود را گذارند. تشکیلات جمعیتی دنیای مهر همیشه کوشش بر آن دارد که دست احتیاجمندان را بگیرد. ما باوری داریم که شما نیز بینندگان عزیز در این کاری خیر و ثواب بی‌طرف نخواهید بود.